Ман хоҳиш мекунам аз шумо як чиз, беҳад виҷдони мара ғам додеста. Ман як наворе мехоҳам бипартом, розигии худтон агар ки битен, дар комментария бинависонем. Қасам ба Аллоҳ, аввале нигаҳ кунед, ин риши мара нигаҳ кунед, бародари азиз, аз шак, аз хиникӣ нигаҳ кунед, ки риши ма чӣ хел шидай. Мардак занша ба се гулак дар Россия меёра, фир метад. Субҳоналлоҳ, ин номуси мардакӣ тра ишон метаҳад, ин ҷавонмардии тра ишон метаҳад, ки ту имрӯз се гулака меёрӣ, ки ризқ аз ҷониби Аллоҳ аст, Аллоҳ ризқи мора метаҳад. Қасам ба Аллоҳ, дастома лаҳза гирифтааст аз хиникира. Нигаҳ кунед, ки чӣ қадар аввале шак задай дар ришои ман. Бародару хитон, ҳамин рӯзу ҳамин имрӯз панҷуми число, 5-уми январ. Нигаҳ кунед, ки имрӯз чӣ қадар хиник аст, чӣ қадар хиникӣ ҳастад. Хоҳари бечора гирья кардаву зораву нола карда. Ман нигаҳ мекунам комментариятотно, бародаро. Ман ҳамин хел бадбахтҳоро партом ё ки нея?